бо эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳунарҳои миллии мо дигарбора эҳё гардиданд. Табақтарошӣ яке аз ҳунарҳои қадимаи миллати тоҷик ба шумор меравад. Табақ зарфест барои истеъмоли таом, ки дар гузашта мардум онро аз чӯб омода мекарданд. Сайъали Мирзоев сокини ноҳияи Шоҳмансурӣ шаҳри Душанбе аст. ин марди ҳунар дар манзили зисташ бо фармоиши хоҳишмандон ва ё дарёфти кунда аз дарахтҳои мувофиқ табақтарошӣ мекунад. ӯ барои тарошидани табақҳои чӯбин аз як дастгоҳи барқӣ ва асбобу анҷоми дастии қадимӣ истифода менамояд. устои чӯбтарош мегӯяд, ин ҳунари аҷдодиро аз падараш омӯхтаву боз ба чандин нафарони дигар омӯзонидааст. Ба ақидаи Сайъали Мирзоев, агар шахс хоҳад, ки мутахассиси бо маҳорату кордон ва дар пешбурди кадом касбу коре муваффақ бошад, меҳри онро бояд дар дил бедор кунад. Зеро ноил шудан ба пешравиҳо аз шавқу ҳавас ва меҳру муҳаббат ба ҳамон касб вобастагӣ дорад. ҳунари табақтарошӣ миёни халқи тоҷик аз маъмултарин ҳунарҳои суннатӣ маҳсуб меёбад, ки ба сохтани табақу қошуқ ва дигар ашёи чӯбӣ алоқаманд аст. барои тарошидани табақ бештар чӯби дарахтони зардолу, чормағз, чанор, туғ ва тутро истифода мекунанд. кундаҳои дарахтонро ба андозаи 40-50 сантиметр бурида дар об муддати тӯлонӣ мегузоранд, то мағзи чӯб аз об тар шаваду дар вақти тарошидан накафад. дарахт агар навбуридаву тар бошад, дар дохили об гузоштани кунда зарур нест. дар марҳилаи баъдӣ устои чӯбтарош кундаро дукафон мекунад. баъди дукафон кардан, кундаи хушкро якчанд муддат ба об мегузоранд, ки тарошиданаш осон шавад. бояд ки мо табақ битарошем, албатта мода чӯби тар дар кораи чӯби қоқ намешавад, барое ки ӯ қоқай дар вақти тарошидан ғам метаҳад. мақсад качкортора мешкана, ӯро бояд тар кунӣ. агар тар куниам дер тар мешавад. барои ҳамин чӯби тара мо мегирем, метарошем, пай мекунем, баъд барои тоза кардани табақ дар станок мемонем. ана ҳамун табақе ки сиёҳай, аз чӯби чормағай, аз падарам тарошида моро додааст, ки 55 солае ки ҳамун табақ дар дасти мо ҳаст. қолаби табақ ки омода шуд, бо тоб хӯрдани чарх ва тир, кундачӯби нотайёр низ тоб мехӯрад ва устод тавассути олоти корӣ ба табақтарошӣ шурӯъ мекунад. кундаи ҳаҷмаш 40-50 сантиметраро бо тешаи чортарош метарошанд. ин теша барои шаклан омода намудани табақ истифода карда мешавад. шакли табақ ки омода гардид, сипас бо тешаи хурд дохили онро тарошида ба дастгоҳи ҳарротӣ насб мекунанд. вазифаи дастгоҳ тоб додани табақи нимтайёр мебошад. дар аснои давр задан, усто бо качкорд гирди табақро дошта меистад. барои ороиши гирди табақ, тарошаи хурдакакеро бо табақи чарханда дошта меистанд, ки аз он соиши сиёҳ сӯхта хати сиёҳ ҳосил мешавад. мо хостем ки чӯ амонем як табақ бигирем, не ки аяк шуд ду табақ пайдо шуд. мо вақте ки чӯва пора мекунем барои тарошидани табақ, мегирем ара мекунем, ду булак мекунем, ду ғулла мешавад. як ғуллаша мегирем, метарошем, хали даврашакл мекунем, мобайнша меёбем, ай боло поин тарошида, яъне мо табақа ба тарзи тарошидан аз рӯи кунда ҷудо мекунем. ҳунари табақтарошӣ хело рушд ёфт дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар
ҳунармандони табақтарош зиёд ҳастанд ва маҳсули меҳнати онҳоро дар бозорҳо дар ҳар як хонавода дида мумкин аст. бубинед хӯрокҳои миллии қадимаи тоҷикиро ҳатман бо ана ҳамон табақҳои тоҷикӣ истеъмол мекунанд. яъне қурутобу оши сиюқу оши буридаю ҳатто палав оши палавро дар анамон табақҳои чӯбин мебардоранд ва лаззати он дигар аст. замонҳои пеш кори косатарашон дар фасли баҳор авҷ мегирифт, зеро оби дарёву ҷӯйҳо баланд шуда чархаи дастгоҳро ба хубӣ гардон мекард, ки барои табақтарошон хеле мувофиқ буд. ҳоло устухои косатарош дастгоҳҳои обиро истифода намекунанд, чунки ҷойи онҳоро дастгоҳҳои барқӣ ишғол намуданд, ки корро хеле осон карда дар кадом мавсиме ки хоҳанд кор мекунанд. кафидани тавақ ин вобаста ба худи ҳаму занҳое ки ҳаму тавақ истифода мебаранд. тавақ тарай ира мегиранд, мебаранд, як ҷоякда пурӯ мекунанд, як сангака дарош мемунанд, албатта ира руған мекунанд. не ки ҳар вақти хӯрок хӯрдан тавақа мешиянд бо мебаранд то қоқ шиданша ҳаму пурӯ мекунанд ки накафа. агар руғанш кунӣ намекафа, не ки дар қади раҳ муниш, дар шамол муниш, дар афтоб муниш, тамоми чӯ мекафа. сайъалӣ мирзоев дар ҳавои таронаҳои халқӣ шеърҳо низ менависад. дар шеърҳои ӯ зиндагии як марди воқеӣ ва муҳаббат доштан ба ватан таҷассум ёфтаанд. мо ба ин марди ҳунар бароро муваффақият мехоҳем.